хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон мегӯяд, ҷорӣ шудани шаҳодатномаи ҳатмии воридкунандагони бензин ба нархи ин маводи сӯхт бетаъсир нахоҳад буд. эҳтимол меравад ширкатҳои воридкунанда ин маблағи зиёда аз 4 миллион сомониро ба болои нарх илова хоҳанд кард. Он тағйироте ки ба амал омад вобаста ба воридсозии маҳсулоти нафтӣ албатта таъсири худро ба арзиши аслӣ, яъне дар дохили кишвар оварда мерасонад ва ин ҳам бошад, яъне ба хароҷоти умумии ҳамин воридкунандагон ворид карда мешавад. ин дар ҳолест ки 2 рӯз пеш дар нишасти хабарии оҷонсии Тоҷикстандард муовини раиси ин идора иддао кард, ки арзиши шаҳодатнома ба нархи он дар бозори дохилӣ таъсир намегузорад. дар хадамоти зидди инҳисорӣ дар посух ба ин пурсиш, ки агар арзиши ин шаҳодатнома ба нарх таъсир мегузорад, чаро аз он пешгирӣ накардед, посух доданд, ки ин ба салоҳияти хадамот дохил намешавад. ҳамзамон ин хадамот болоравии нархи гази моеъро ба омилҳои беруна бастагӣ дод. ин омилҳои беруна дорад, аз давлатҳои содиркунанда вобаста аст. ки маҳдудиятҳое ки дар соли 2023 аз ҷониби давлатҳои содиркунанда ҷорӣ карда шуда, аз ҷумла аз давлати Қазоқистон ва Федератсияи Россия, ин албатта таъсири худашро ба нарх мерасонад ва бозори дохилӣ мо ҳам аз ҳамин воридот, яъне ки аз давлатҳои содиркунанда вобастагӣ дорад. тағйирот дар давлати содиркунандаши дар мо ҳам мешавад. вале коршиносон дар гузашта борҳо мавҷудияти монополияро дар бозори сӯзишвории Тоҷикистон сабаби қиматшавии маводи сӯхт номидаанд. ҳарчанд хадамоти зидди инҳисорӣ мегӯяд, дар ин бозор ягон монополияро намебинад. афзоиши пайвастаи нарх ҳоло бештар ронандагонро нигарон кардааст. ҳай қиматтарак ҳайму арзонтар меши барои мақсад халқ ҳами таксиҳо камтарак бо мардум да арзонтар мешида ҳами раҳ масалан 10 сомон штага вали камтарак одамо намешина. яхи одамо доранд шароит, яхи одамо надоранд. ба вақти пеш 40-50 буд хирсан будем бо ираби 8 сомон 9 сомон хачи гирехтози бо 6 сом шуда бо арзонтарак шаба хубтарак яка. мақсад бо барои халқ хела сабуктарак мешада. тақрибан 7 моҳ пеш нархи 1 литр гази моеъ дар Тоҷикистон 3-4 сомонӣ буд. Сипас якбора боло рафт ва то 8 сомониву 50 дирам расид. феълан нархи 1 литр гази моеъ 6 сомониву 50 дирам ва бензин 10 то 10 сомониву 50 дирам аст. ҳар гуна тағйирот дар қимати маводи сӯхт ба хусус газу бензин ба ҷайби мардуми Тоҷикистон таъсир мерасонад, чун болоравии нархи сӯзишворӣ ба нархи дигар молу маҳсулот таъсир мерасонад. бахши калони гази моеъ ба Тоҷикистон аз Қазоқистон ва бензин аз Русия ворид мешавад. тибқи иттилои расмӣ дар соли 2023 ба Тоҷикистон ҳудуди 350 000 тонна бензин ва бештар аз 400 000 тонна гази моеъ ворид шудааст.